салом алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали Таҷикван. Деюм видео бародарон. Ҳама касе канала дастгирӣ мекунем. Темаи навбатии мо танкача, яъне ки ария аз Индонезия, фарбеҳтарин ва бузургтарин кӯдаке ки дар дунё аст ва дар охир чӣ мешавад. Ҳама касе то охира тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем, лайк, комментарий, подписатсияро ёд набурем. Рафтем. Одамо машқ мекарданд ки фикрашон битони шава. аммо и бача боша мехӯрд ва мехӯрд. Ария аз Индонезия вақте таваллуд мешава 3 кг 200 кг аст. Аз синни 5 солагӣ танкача калон шидан мегира. Чизе ки меҷанба мехӯраш. ҳар сол ба бузбалагиаш одаморо ҳайрон кард. дар синни 10 солагиаш 190 кг мешавад. падару модари танкача мега ягон бор нашиде ки чизе хосташа натему нахӯра. ҳар рӯз танкача деталейкаи мирғ мехӯра. ҳисоб кунед, дар як моҳ 60, як солда чанқа мешава ва баъди бузбаланд нашава ки мешава. уҷаи 10 солаги танкачара балонош кафид. рагардиш қин шид. ранги шарики при об. бародарон мазоқ карданӣ нестам, просто скучно нашава шуқиқати перевод кардем. ария хидиштоқа бассейн да обозӣ мекард, барое ки да баня намеғанҷид. гуфти валик рис мекард. агар дар ҷои муамихи танкача якта боша, да латок баня мекунад. точно. да вақти хоб кардан танкача азоб мекашид. падару модараш зиқ мешиданд. хай чӣ кунанд, да тақдиршон буде. падару модар маслиҳат карданд ки строго диетада монанд. танкачара ҳар хел хӯрок намедоданд. не кингирияу нола мекард, қаҳр мекард. падару модар намехостанд ки зиқ шава. бо ҳамон хӯрокҳои дӯстдошташа мехӯрд. оиле ки падар $180 бедне ки кӯшиш мекард ки оператсияи вазни танкачара гузаронад. аввал намехостанд ки оператсия кунанд, не ки фаҳмиданд ки агар оператсия накунанд танкачара айдис метанд. баъди хеле ҳаракат ба зидди фарбешавӣ 106 кг сабук мешава. рӯзаи рӯз хароб мешава. пӯсти зиёдиша духтурон мебаранд, мепартоянд, сага метан бо саг фарбеҳ мешава. танкача дигар танкача нест, уже тикуча шид ва мегӯяд ки мехоҳам дар оянда футболист шавам. мақсади видео бародаро пеши худ цел мондан, фақат ҳаракат кардан. здаватса накунед. як рӯз не як рӯз муваффақ мешавед. одами бемақсад дар дунё хучаи даст метаҳад. раҳмат ки бародаро видеоро то охира тамошо кардем. лайк, комментарий, подписатсияро ёд набурем.
دستگیری شما پیشای ما ویدیو 18 کنین در پانوی خدا